ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳаст бародарон, Opel Saturn ҳаст ки соли бароишаш 2008 солае ки бензин аст, ҳардуш кор мекунад. моторош 2.4 литра, коробкаш автомат, сайсени мошин мегӯяд, бениҳоят тоза. Opel Saturn солои 2008 сол, бензин газ, мотор 2.4, коробка автомат. мошин мегӯяд бе ягон камбудия мегӯяд, электропакет, кондитсионер, кожаный салон, 4 баллон. мошин мегӯяд бениҳоят тоза, 1 сола ҳуҷҷатам дорад. ягон ҷош мегӯяд задаги пӯсидаги, ягон сарапина надорад. бениҳоят тоза мошин, хеле ки дасти як одам нагаштагае. нархи мошин мегӯяд 70 000 сомонӣ аст, бо муомила мешавад ва вариантҳои алишия ҳам дорад. метавонед вариантҳои худтона балобои мошин дошта бошед, пешниҳод кунед, яъне ки чон кадом меша интихоб кунам. кадоми сумкате мегирам мегӯяд бо 70 000 сомонӣ арзон, муомилаи хубам дорад. 4 диска, 4 баллонаи 80%, электропакет, кондитсионер, 1 сола ҳуҷҷат. мошин мегӯяд бениҳоят тоза, газ, бензин кор мекунад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, яки ноҳияи Уялӣ да қарор дорад. номерошо номерои мегафон аст, кор мекунад. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотоша гирен. шумо дам агар ҳам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира бошад барои фурӯхтан, сурат маълумот чора кунед, рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, Hyundai Starex ки мошинои мусофиркаш, яъне ки 14 одама мега соҳибшон. соли бароишаш 2000 солае ки сӯзишвориш дизеле, объем мотораш 2 литр, коробкаш механика, сайсени мошин мегӯяд нахаду. 14 одама мегӯяд, 4 диска, 4 баллонаи 60-70%, скамейкомаш 100%, магнитофонамаш кор мекунад. ин ҳам хел раднои краскаи мошин мегӯяд нахаду аст, хел камбудиша нафтиян. срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 25 000 сомонӣ, бо муомилаам дорад. илтимос кардаган ки ради интерес мегӯяд занг назанед. одамони конкретна харидор бошад, омада мегӯяд аз пеш мошина бинанд, агар маъқул карданд ягон сум муомила мекунем. номерои телефоншон навистагӣ аст, занг занед. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. бародарон, лайкотона гузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе ки доред падлисаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, Mercedes-Benz C-Class сечка, соли бароишаш 1994 солае ки сӯзишвориш мегӯяд бензини холия, объем мотораш 2 литр, коробкаш механика, сайсени мошин мегӯяд нахаду. 4 диска, 4 баллонаи нав, 11 моҳи дига ҳуҷҷат, 9 моҳи дига танировка дорад мегӯяд. мошин мегӯяд бениҳоят тоза, 4 электропакет, раднои краска ҳамаш 100%. просто мошина мегӯяд барои худмон тайёр кардем, мегӯяд мошин бениҳоят тоза, мегӯяд просто сум дар кора мефурӯшад, мегӯяд соҳибшонам хел маълумот пешниҳод кардем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, бензини холӣ, моторош 2, 94 сол, 11 моҳ ҳуҷҷат, 9 моҳ танировка. бо нархи 48 000 сомонӣ мега соҳибшон, бо арзонам мешавад. номерои мегафоншон аст, кадоми шумо харидор бошед, марама тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, ВАЗ 21099 ҳаст ки светои серебристи, соли бароишаш 2004 солае ки бензини холия, сӯзишвориш. моторош простой 1.6 литр, коробка механика, сайсени мошин мегӯяд нахадо, мегӯяд ягон камбуди мегӯяд надора. соҳибшон ҳамин хел гуфтем бародарон, мо ҳамира ба шумо пешкаш кардем. 4 баллонаи средня, 4 диска, салоншам тоза, ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд ягон камбуди надорад. не ки нашод ҳуҷҷат, хадаво, ин чизо маълумотро нагуфтиянд, инаша пурсида мегирен. нархи мошин 10 000 сомонӣ аст ки ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор. арзон мекунад, намекунад, инаша худтон тамос гирифта пурсен. номерошо мегафон, маромад тамос гирен. шумо дам агар ҳам хали мошинои советски, мошинои ягон хеле дига, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан набошад бародарон, метавонед ки сурат, маълумот, адрес, номери телефон ҳамаша нависта роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯш рекламада мегузорем.
панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст баҳадурон Toyota Corolla аст ки чихели шумо дар комментария хоҳиш карда мемонем. Соли барои 6 2006 солае ки бензин газаш кор мекунад. Моторуш 1.6 литрае, коробкаш механикае. Сайзтари мошин мегӯяд нахаду кам будиша нагуфтиянд. 4 диска 4.70%, кондиционер, электропакет, коробкаш хай механикае. ҳамехе радной краскаш серебристи. Мошин мегӯяд нахаду аст, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғунтепа. фурӯхта мешавад бо нархи 65000 сомонӣ. Бо арзонтар кадам метия мегӯяд муомилаш дар назди капоти мошин. Бардорон бисёри баъд гап намезад, барое ки яхетона намефурад, бисёри баъд такрор карда намегӯяд. Дар рақамҳои билайн шумо навистага аст. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотои пурраша гирен. Дар комментария нависед ки чӣ хеле мошино мехарем шумо, кадом марка, кадом солоша, мо албатта ёфтем, пешкаштон мекунем. Танҳо дар таги комментария нависед, бардорон пурра карда мо албатта ҷудо карда пешкаштон мекунем. ҳамин силкаи навбори моро силкаша дар WhatsApp имото илтимос мекунем ки подлиса кунем. лайкора ин бародаре ки тамошо кардаси биҷиқ ва полни худ подлиса кунед. раҳмат барои дастгирӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Opel Hatchback аст ки светои навхали кабуд. соли барои 1995 солае ки бензини холияй, объем моторуш 1.6 литрае, коробкаш механикае. сайзтари мошин мегӯяд нахаду. моторуш мегӯяд 1.6 модулай. сайзтари мошин мегӯяд нахаду тоза хай дароч яъне ки ручной астай резаҳош 4 диска 4 калпак ва 4.80% дорад. мошин ҳолати хуб дар қарор дорад мегӯяд мегири ҳай мекини ягон расход намекини. нархи мошина бародарон 25500 сомонӣ гуфтиянд. хай нашуд арзон кардан ягон чиз гуфтагӣ нест. мумкин ки дар назди капоти мошин бо арзон кунанд. 95 сол бензини холӣ 25500 сомонӣ ин мошин қарор дорад дар территорияи Душанбе пойтахт. номерошо номерои 111 ҳаст, номерои ба фирма Тисел аст. аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша пурсида гиред. бозам такроша узр лайкотон нагузаред, барое ки бисёртон намемонед. лайка гузаред, чӣ мошине ки далакора ба шумо дар таги видео пурра карда нависед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон ҳафтум мошин аст ки ваз 2106 молодёжин аст ки соли барои 6 1980 бардар 1980 солае ки бензини холия мегӯяд соҳибшон. моторуш мегӯяд простой эконом 1.5 литри простой, коробкаш механикае. сайзтаи мошин мегӯяд нахадвай хайнами пеши капоти пешаш камтар кор дошта. яъне медонам пусидагӣ чӣ хеле аст камтар кор дорад, дар сурат маълумай. дигар маҷош нахаду. 8 моҳи дигар мегӯяд танировка дорад, 4 баллон мегӯяд нав астай, хоб магнитофон ва диска ҳам дорад. 8 моҳ танировка, 4 баллони нав, лекин нашуд ҳуҷҷат нагуфтиянд. танировкаш мегӯяд сирок дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 11000 сомонӣ бародарон арзона мешавад. номерои павилёни телефоншон навистага аст. мошинхарои аз шаҳри Кӯлоб бошанд ки аз дигар ҷойга рафтатонанд, ина вариантҳои хуб астай. 11000 сомонӣ муомила дорад. марҳамат, тамос гиред. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Mercedes-Benz C-класс ки сечка объёмни соли барои 6 1994 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. моторуш 2 литраи, коробкаш механикае. сайзтаи мошин мегӯяд нахаду Mercedes Classic. хоб кондиционер дорад мегӯяд электропакет, центразамок, танировка мегӯяд ҳастай, диска, салоншам беҳниҳоят тоза мегӯяд, масла, фильтр ҳамаш алиш кардагӣ. хоб 8 моҳи дига мегӯяд танировка, 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 диска, электропакет. мошин мегӯяд объёмни классик нахаду. дигар маълумотои пурраша бадоназ аз соҳибашон пурсида мегирем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 55000 сомонӣ. лекин нашуд номерои мошиниш ягон чиз нагуфта. ин номероша қатиш метия наметия нагуфтам, барое ки ин ба фикрам ин номерои худаш нестай, просто ҳамхе мондиянд. нархи мошини 55000 сомонӣ дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. марҳамат, тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Daewoo Legacy аст ки светои навхали металлик алюминий соли барои 6 2001 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторуш 1.8 литри простой аст, коробкаш механикае. мошин мегӯяд сайзениш нахаду. мошин мегӯяд 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, мегӯяд задагӣ пуштидагӣ мегӯяд надорад, 4 диска 4.90% дорад. мошин мегӯяд ҳолати хуб дар қарор дорад, бе камбудӣ, бе расход. 7 моҳ ҳуҷҷат, задагӣ пуштидагӣ 4 диска 4.80% электропакет кор мекунад. мошин мегӯяд нархаш 11200 сомонӣ аст. бо камтар арзон мекунем.
бисёри бад не. Муомилаш танҳо мегӯяд дар назди капоти мошин. Мошин мегӯяд нахадо ҳастай. Ин мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт 11200 сомонӣ рақамошон мегафон ҳастай. Аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотоша гирен. Бардорон бозам агар такрор шавад лайкҳоро фаромӯш накунед, албатта гузорен, навора падрисаж кунед. мошини фурӯшии навбатии мо ҳастай дӯстони азиз Daewoo Nexia ҳастай ки светои сафед соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотораш прасои 1.5 литраи коробкаш автоматай. Сайстани мошин мегӯяд нахадуай. Коробкаш батон автоматай. 4 дискаҳои присти, 4 бонои нав, коробка автомат, задни камера, монитор, ҳамаш кор мекунад, чихолҳои нав, раднои краска ва краскашам тоза, ягом расход намекунен. мошин мегӯяд дуруни шаҳр гаштага бениҳоят мегӯяд тозаай. Неки мошин мегӯяд нархи ахиршай 13000 сомон мегӯяд нархи ахиршай, дигар ягом сомон арзон намешавад. мошин мегӯяд арзандаай, бе расход, ҳама ҷош электро, ҳамаш кор мекунад, бе камбудӣ, автомат, ҳамаш 100% бардони азиз. Чӣ хеле худтон дар асфалт дидесен. 13000 сомони мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. номерошон Тиселай. шумо дам агар ма будам хали мошинои фурӯшӣ боша хоҳед фурӯхтанда ёки хона марамат сурат маълумот адрес номеротон роӣ кунед фурӯшта мегузорем. мошини фурӯшӣ ҳастай баъдро Opel Astra F ҳастай ки дар кузови седан хеле светои асфалт низ соли барои 1991 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. моторош простой 1.6 литраи коробкаш механика. ҳолати мошин мегӯяд дар ҳолати хуби средни миёна қарор дорад. дарош мегӯяд ручуна ҳастай, 4 калпак, 4 балонаи 60%, салоншам тоза, мактафон кор мекунад. мошин мегӯяд нахадосе хай камбудиша нагуфтен, барои ҳамин пурсида мегирен. ин мошин баъдон азиз қарор дорад дар шаҳри Исфара, яъне ки ноҳияи Исфара тарафи аз Хуҷанд дигар сум мешавад, тарафи Хуҷанд яъне вилояти Сух 12000 сомонӣ мегӯяд нархшай. бо муомилаам дорад мегӯяд номерошон Тисел ҳастай. кадом дӯстони бардороне ки аз тарафҳои ҳамин Исфара ҳамун Хуҷанд бошанд, ина сидани арзон бо сайстанешам хуб дай. хай ягон мелишофа кор доранда инаша нагуфтан бо тамос гирифта мепурсен. лайкҳоро бозам такрор шава гузорен. чӣ мошине ки дар кораем дар комментария нависед. мо албатта мошинои гуфтагидона пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай баъдро Toyota Corolla ҳастай ки бо тайга светои серебристи соли барои 2005 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. моторош мегӯяд бениҳоят эконом мегӯяд 1.3 литри простой. хело мегӯяд эконом хоҳем бензин кади хоҳем газ кади 1.3 литр ин вообще-то беҳад камай. коробкаш механика. ҳолати мошин мегӯяд беҳтаринай. 10 моҳи дигар мегӯяд ҳуҷҷат дорад. 4 диска ва 4 балонаи 70% бардорон. мошин мегӯяд нахадо 10 моҳ ҳуҷҷат, раднои краска, серебристи электропакет, кондитсионер. ҳамаш какнадастай бо хай гиҷоша ки нафаҳмиден рақамошон ҳастай. нархи мошина мегӯяд 60000 сомонӣ гуфтесем. бо арзон омашад ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт 62000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе. номерошон мегафон ҳастай. мошинои конкретна хар бошен мегӯяд ки харидори аниқ бошен тамос гирен. хоб баъдон агар шумо дам хали мошинои фурӯшӣ мабудо бошад роӣ кунед, рекламада мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.